гумон меравад, ки ҳангоми ҳамсӯҳбат бо ягон шахс табассуми он одам дар хотираи инсон ҷой мешавад. Барои ҳамин ҳама вақт табассум кунед. Дандонҳои сафедтай, зардтай нишон бидеҳед. Дандон узвест барои газидан ва хоидани ғизо. Одам ба ҳисоботҳои миёна 28-32 дандон дорад, ки 16 то аз боло, 16 тои дигар аз поён, ки агар аз боло ё поёнро фақат ҳисоб кунем, 4 дандони пешт, 2 дандони ашк, 4 дандони курсии хурд ва 6 дандони курсии калон. Дандон ба одам дар як умр 2 маротиба бепул дода мешавад. Дар аввал 20 дандони ширӣ молочнӣ ва бо гузаштани сину сол ширӣ ба доимӣ тағйир меёбад, ки ҷамъбазкунандаи дандонҳо ин дандони ақл аст, ки дар синни 16-25 солагӣ мебарояд. Дигар дандон намебарояд ва худшифоӣ надорад. Барои ҳамин дандонҳоятонро эҳтиёт кунед. Худи сирри дандон маводи сахттарини организми одам мебошад, ки 99% калсии одам дар дандонҳояш ҷойгир аст. 2 дандонҳои яхела вуҷуд надорад. Сохтори ҷоғ, ҷойгиршавӣ, андоза ва шакли ҳар як шахс гуногун аст ва мисли отпечатки палсов дар дандонҳои одам зиёда аз 300 намуд бактерия зиндагӣ мекунад, ки яке аз бемориҳои маъмултарин дар рӯи замин бемории пародонт, бемории милк мебошад. Барои ин пеш аз хоб рафтан як бор фикр кунед. худи духтурон тавсия медиҳанд, ки дар як рӯз 2-3 маротиба на камтар аз 4-5 дақиқа дандонҳоятонро шӯед. аммо одам ба ҳисоби миёна дар як рӯз 48 сония шустшӯй мекунад. Масалан, дар баъзе кишварҳое ки табобаташон садҳо ҳазорҳо доллар арзиш дорад, одамон 15-20 дақиқа тоза мекунанд. ҳангоми мо бо зубнои шотка дандоншӯяк тоза кардан тақрибан 60% дандонҳоро тоза мекунем, ки ғизоҳо дар гидру атрофу байни дандонҳо мемонад ва духтурон тавсия медиҳанд, ки аз махсус риштаҳо барои дандон ва ирригатор истифода баред. ҳама вақт кӯшиш кунед, ки ба назди духтури дандон рафтан асабҳои дандон, яъне нерви дандонро аз даст надиҳед, зеро дандонро ҳамон қуввату сафед нигоҳ медорад. вақте ки нерви дандонҳоро мегиред, дандон тақрибан 50% мешавад ба монанди мурда ва мумкин якчанд моҳ пас зарду хокисаранг шавад, ки фоизнокии шикастанро зиёд мекунад. барои ҳамин то нерви худ тамом накарда бошаду ё ҳангоми шикастани дандон ноҷою дард бисёр кунад, нагиред, зеро як хел духтур нервиро мегирад, ки дандонҳояш вайрон шаваду боз ба пеши ӯ омада муолиҷа кунед. ин қоидаи духтур аст.